салом дӯстон, Игор Черевченко яке аз мутахассисони беҳтарини тоҷикистонӣ мебошад. Аз кору фаъолияти пурмаҳсули ин мутахассис ҳамагон хабар доранд. алахусус дар Тоҷикистон, Русия ва чанд кишвари дигари осиёӣ номи ӯ вирди забонҳо мебошад. Черевченко метавонад фаъолияти худро дар дастаи Истиқлол идома диҳад. Бо ин хабари хуш мо ба видеои имрӯзаи худ оғоз мекунем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз душнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи дастаҳоӣ бармегардад ва моро бозиҳои ҷолиби премер лигаи Англия интизор аст. Тоттенхем ба меҳмонӣ Брентфорд меравад. Лестер кӯшиш мекунад бо Ньюкасл рақобат бандад. Астон Вилла бо сарварии Эмери қувваи худро бо Ливерпул месанҷад. Лидери чемпионат Арсенал бошад интизори омадани Вест Хэм мешавад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мишмишҳо дар футболи тоҷик атрофи омадани Игор Черевченко хеле зиёданд. Аллакай чанд нафаре ки дар оғози фаъолияти инсайдерӣ қарор доранд ишора карданд ки ин хабарҳо асоси воқеӣ доранд. Воқеан гуфтушунидҳо ҷараён дорад. Агар сари маоши мутахассиси тоҷикистонӣ ҷонибҳо ба қарори амиқ оянд, дигар ҳеҷ чиз садди роҳи омадани ӯ намешавад. Мо бояд ба оянда назар карда на танҳо дар бораи омадани ӯ дар Истиқлол фикр кунем, балки андешаи мо бояд фарохтар бошад. Яъне мо бояд дар бораи тими мунтахаби кишварамон ҳам андеша намоем. Мо ба ҳунари Пётр Шегирд шубҳа надорем. Агар дошта бошем ҳам ҷои гуфтани онҳо нест. Вале Черевченко аз Малдиву Афғонистон ба Тоҷикистон намеояд. ӯ бо бекграунди хеле олӣ ба кишварамон меояд. фаъолияти пурсамари Черевченко дар Истиқлол метавонад рӯи ӯро ба тими мунтахаби кишварамон ҳамвор кунад. аксари мухлисон пас аз кори Оли Левченко дар Истиқлол мехостанд ӯро дар маснади сармураббигии тими миллӣ бинанд, вале ба ин орзу мухлисон бо сабабҳои маълуму номаълум нарасиданд. айни ҳол проекти Орзу 26 аст ки мақсади асосияш бояд роҳ ёфтани мунтахаби кишварамон ба мундиали соли 2026 бошад. он вақт аз Осиё 8 ҷамъи як даста ба чемпионати ҷаҳон роҳ пайдо мекунад. барои Тоҷикистон ин бояд муждаи нек бошад. Насир Ал-Хелайфи президенти ПСЖ дарди дили худро холӣ кард. ӯ бошгоҳи Испанияро аз қару ғазаби худ гузаронд. бошгоҳи Ла Лига риёкортарин бошгоҳи Аврупо ҳастанд. онҳо шикоят мекунанд ки клубҳои ПСЖ ва Манчестер барои бозингарон пули зиёд харҷ мекунанд. аммо мо мебинем ки Реал Мадрид танҳо барои як писари 16-солаи бразилиягӣ 72 миллион евро сарф кард ки ӯ то синни 18-солагӣ ҳуқуқи бозӣ дар Испанияро надорад. пули хандаовар ба нафаре ки ҳоло кӯдак аст ва ҳеҷ гоҳ дар Аврупо бозӣ накардааст. муваффақияти шумо бо пул харидани бозингарони беҳтарин аз дигар дастаҳои аврупоӣ асту халос. ман ба шумо кафолат медиҳам ки онҳо ҳеҷ гоҳ Килиан Мбапперо харида наметавонанд. ҳатто агар Перес 500 миллион евро болои мизи ман гузорад ҳам ман рад мекунам. агар дастаҳои ба мисли ПСЖ ва Мансити набошанд, Реал Мадрид клубҳои дигарро ҳамчунон таҳқир карда томи истеъдодҳои беҳтарин онҳоро мегирад. мо дар наздиктарин фурсатҳо ба зургӯии онҳо хотима медиҳем, гуфт президенти дастаи ПСЖ. ин гуфтаҳо дар ҳоли садо данд ки таваҷҷӯҳи дигар бораи дастаи Реал Мадрид ба Мбаппе дида мешавад. ин таваҷҷӯҳ рӯз то рӯз бештар мешавад ва авҷ гирифтани ин диққат ба бозҳои ПСЖ куллан писанд нест. чунон менамояд ки бозии беҳтарини Килиан Мбаппе дар финали ҷоми ҷаҳон дилҳои калонҳои Реалро тарк кард. Флорентино Перес акнун омода аст ки барои ба ҳайати Реал овардани Килиан пули кайҳониро сарф кунад. ҳатто хабаре баромад ки Перес барои ҷалб кардани ҳамлагари 24-солаи фаронсавӣ то 1 миллиард евро ҷудо мекунад. тасаввур кунед, 1 миллиард евро танҳо барои ҷалби танҳо як футболбоз. як фактори дигар ҳам ҳаст ки чунин қару ғазаи президенти ПСЖро овардааст. ин суханҳои президенти Ла Лига Хавиер Тебас дар бораи қаллобиҳои молиявии ПСЖ ва Фаронса мебошад. Тебас чандин борҳо дар маҷлисҳои бузург ишора намуд ки дастаҳои ПСЖ ва Манчестер Сити бо хоҷагони арабии худ футболи Аврупоро ҷазир карданд. пули онҳо ба футболи минтақа таъсири хеле бад дорад. Мбаппе баъд аз баромади хубаш дар ҷоми ҷаҳон акнун ба дастаҳои дигар ҳам гузашта метавонад, вале варианти асосӣ акнун боз Реал Мадрид дида мешавад. калонҳои ПСЖ баъди ин бо Реал муносибаташон бад мешавад. тавре маълум аст, трансфер
муосир байни ду дастае ки аз чашми ҳамдигар мегазанд процесси душвор аст. аз ин танишҳои лавзӣ зиёни аз ҳама зиёд Мбаппе мегирад. ҳамлагари дастаи Барселона Роберт Левандовски дар 3 бозӣ ба Каталониё кӯмак расонида наметавонад. ин футболбоз дар бозӣ бо дастаи Осасуна ба рафтори ғайриварзишӣ роҳ дод. сараввали ин бозингар дар нимаи аввали бозӣ бо корти сурх ҷазо дода шуд. ба ҳангоми берун шудан аз майдон ӯ ба тарафи довар ишораи қабеҳона кард. маъз ҳамин ишора ҳамлагари полшагӣ корашро вазнинтар кард. Каталониё корро то суди варзишӣ расонданд. аризаи якуми шикояти Барса кор надод. апеллясияи дуввуми Каталониё ҳам бенатиҷа ба анҷом расид ва ҷавоби рад гирифт. барои дастаи Барселона будани Роберт Левандовски хеле муҳим ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз Каталониё кӯшиши онро доранд ки Робертро ба саф баргардонанд. рақобатҳое ки дар онҳо ҳуҷумкунандаи полшагӣ иштирок намекунад хеле бозиҳои муҳим ба ҳисоб меравад. ин рақобатҳо бо Эспаньол, Атлетико ва Бетис мебошанд. алахусус бозӣ бо Атлетико бидуни ҳамлагари асосӣ барои Барса хеле мушкил мешавад. барои нигоҳ доштани садри ҷадвали Ла Лига Барсаро лозим аст то бо беҳтаринҳои худ ба майдон ояд. айни ҳол каталониҳоро дар ҷадвал аз рақибони асосии онҳо Реал Мадрид танҳо 2 имтиёз ҷудо мегардонад. Барселона 37 ва Реал 35 хол доранд. худи Левандовски дар дастаи Барселона дар аввалин мавсимаш тавонист мавқеи худро пайдо кунад. ӯ якбора ба задани гол оғоз кард ва айни ҳол дар Испания беҳтарин нишонзан ба ҳисоб менавад. бисёриҳо пеш аз омадани Левандовски ба ҳунари ӯ бовар надоштанд ва шубҳа доштанд ки ин ҳамлагар дар Ла Лига ба чизе қодир мешавад. аммо баъд аз 14 давр метавон гуфт ки Левандовски ҳамлагари асосии Барса аст. жозе Маурино ба кори худ дар клубҳо метавонад хотима бахшад. ӯ аллакай 59 сол дорад. бисёриҳо дар он назар ҳастанд ки барои мутахассиси қариб 60 сола аллакай вақти он фаро расидааст ки фаъолиятро дар мунтахабҳо оғоз кунад. аллакай аз тими миллии Португалия бо жозе муроҷиат карданд. маълум мешавад ки Португалия ягона дастае нест ки ба жозе таваҷҷӯҳ кардааст. ҳамчунин тими миллии Бразилия ҳам аз жозеро дар маснади сармураббигӣ дидан мехоҳанд. пентакампионҳо бо 3 мутахассис ба қарори ниҳоӣ омада натавонистанд. Гвардиола, Анчелоти ва Зидан аз кор дар дастаи миллии Бразилия даст кашиданд. акнун Селесао рӯй ба тарафи жозе гардонданд. автобуси бразилӣ чунин ибораро хеле кам шунидаем. аслан Бразилия гуфта мо футболи зебо ва пур аз аҷоиботу ғароиботро дар назар дорем. мо автобуси бразилиёро дар замони Дунга дар хотир дорем. на он қадар марҳилаи хуб дар таърихи футболи Бразилия. ҳатто мухлисони зиёд барои бозии берангу нури бразилиҳо аз он рӯй гардонданд. дигар мухлисиам намекарданд. бразилиё мехоҳанд ки жозе қарори худро то охири моҳи январ қабул кунад. онҳо намояндаи худро аллакай ба назди мутахассиси португалӣ равон кардааст. вазифаи асосии ӯ бовар кунондани жозе ва моил кардани ӯ ба дастаи миллии Бразилия мебошад. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.